бино мо ҳозир дар болои кӯҳи Алҳарам хато накунем як 4-5 километр ба фикрам дурем да, агар хел роҳи мошин қадӣ бирай дар болои ҳамун кӯҳ қарор дорем. аз ин болои кӯҳ манзараи зебои Маккатуллоҳ, Маккаи Мукаррама, яъне Алҳаром намоёна. Инҷа як шамол аст, бисёр шамоли аҷоиб аст. инҷа не бародарои мо мошиношонро мемонанд, авқот мехӯранд. инҷа асад биёй бести тамошо кунӣ, як аҷоиб байда, бисёр лаззат мебарӣ. замини муборакай болоӣ мебинӣ. чӣ хел Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақти барои ибодат меомад болои кӯҳ, ана ҳамаро медид. Расулуллоҳ оно болои да чи ай? Алҳарам ай. оз пеш карда шава, агар мебинӣ ина Алҳарам. онҷа Алҳарама мебинӣ. инаи поёно хонаи одамоанд. ин кӯҳҳои сангианд, ҳамаш кӯҳи сангӣ, хонаи одамоанд. боло инҷа кӯҳа бетон мекунанд. барои чӣ бетонаш мерезанд ки агар борун бора, мисол ҳамин санго ҷар нашаванд, поён нараванд. санг мақсад ки ҳамун овош поён бирава, санго ҷар нашаванд. не ки инҷа кӯҳ алло наҷот да ки мисол боруни сахт назанад. яъне ин нигаҳ кун чӣ хел пастӣ аст. ин боло меравад. ҳозир мо дар бландием. ҳамин боло нигаҳ, ҳамаи ҳамин қариб Алҳарам наздикош ҳамаш намоён меоянд. ҳозир агар бо болотарак агар бичахӣ, боло уҷа ё ин иҷа, ина боло иҷа бичахӣ, агар бо уҷа бо бисёртар намоён мешавад Алҳарам. ҳай Парвардигор, ҳамаи мо шуморо дар ин моҳҳои бузург, моҳҳои ҳаром, моҳи зулқиъда, пага зулҳиҷҷа мебдурояд. моҳи шарифи зулҳиҷҷа рӯза барои касое ки ҳаҷ намеоянд, мисол 10 рӯз рӯза мегиранд. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд дар ҳадисе ки Аллоҳи мутаол гуноҳи ҳамин сол ва соли гузаштаи ҳамон инсоне ки 10 рӯза дар ин моҳ рӯза мегирад мебахшад. барои ҳоҷиён метавонанд ки 6-7 рӯз бигиранд, чунин тавоноишон. ин моҳ бисёр моҳи муборак аст. пага мешавад зулҳиҷҷа. хидмат рӯза мегирӣ. иншоаллоҳ беҳтарин мешавад, савоб дорад. аллоҳи мутаол ҳамаи мо шуморо тавфиқ ҳидоят насиб кунад ва насиб кунад ки биёем хонаи бахча зиёрат кунем, гуноҳҳомонро авф кунад. як манзараи бисёр хуб буд, хостум шумоам бинеш чӣ хел аиб болоӣ, чӣ хели замини муборак, замине ки муқаддастарин ай. ай боло чӣ хел мебиниш. ҳол бо болотарак бубурӣ, агар боло бо ҳамаро мебинӣ. ба филм дрони Алҳарама мебинӣ. онамо дрон ая, дрони Алҳарама онамо. ба филм анамо боло бубурӣ ку мебиниш. онамо Каъбатуллоҳ ай чун ё не? Каъбатуллоҳ нест? онамо як чоркунҷаи она свети сир. Каъбатуллоҳ нест? Яки саро қайто хурд. ахно всё опасно. ина иҷа шава ки чахида бичахӣ боло, ина иҷа бишавад боло бичахӣ, не кӯҳабин. уҷа мумкин нигаҳ мудоранд. агар не бисёр қызиқ дор. биё ягон рӯзи дига биёем. бисёр ина иҷа қызиқ дорум да чахидам.